در магазини мо аксия буд Redmi Note 13 где-то ямо пеш аксия гирифтем. бо клиентҳо гуфтанд ки ака аксия кунем мо успеҳ накардем харидорӣ кунем. барои шумо бо як моҳи дигар Redmi Note 13 ва Redmi 12 ра дар аксия сар додем. телефонҳои мо чӣ хеле гуфтем 6990 рубл сар мешаванд то iPhone 15 Pro Max ҳаста. И 16 Pro Max уже амирӯз буромад метавонед магазини мо харидорӣ кунед. дар номерои рӯи экрандаги алоқа мебироед оператору оперативни ҷавоб медиҳанд. салому алайкум одамое ки моро тамошо доранд ва пеши ҳама илтимос мекунем ки дар видеоята лайк монанд, дар комментария ягон чи агар нависед ва дар канал обуна шуда монед ки ҳатман видеои хеле абзорҳои нав аяла рафтан мегирад. телефонҳои Redmi 12 ва телефонҳои Redmi Note 13 уже бо дар аксия рафтаисад то охири ҳамин моҳи сентябра шумо метавонед ба нархи 856 агар дар нархи 11990 рубл харидорӣ кунед, нархиш ки буд 12990 рубл, телефоне ки 4128 буд 11500 рубл ба нархи 10500 рубл харидорӣ кунед. рангҳои кабуд ва сиёҳ аст. ҳолни овардагин даққати шумо дар вақса 20 та овардагин ки харидорӣ кунед успеҳ кунед дар нархи арзон. ва телефони Redmi Note 13 памяти 828 13990 рубл, 828 бошад 14990 рубл кардагин. ба нархи 856 бошад 15990 рубла метавонем телефона ба нархи арзон харида бо соҳиби як таи дига тӯҳфаи шарики дига шавем. дар дри шарикҳо бошад падаркҳои наушникҳои беспроводной, машинкҳои универсали, соатҳои 2x1, наборҳои 3x1 ва наушникҳои беспроводной калон аста AirPods Max Pro W35 ном дорад. ва дар таи дига телефон мондагия уже якташ буромада, як таи дига мондагия телефон. да успеҳ кунед соҳиби телефони арзон шуда бо телефони шарики падаркадор шавем кароче. ва абзор карда мегзарем. видеоро то охирча тамошо мекунем. пеши нархҳои ёша гуфтан ба шумо Redmi A3 тавсия метавонам барои одамое ки мисол просто WhatsApp ё ки YouTube, Telegram истифода мекунанд, барои бозии навигатор такси савед наметавонам. телефони арзон телефони Redmi A3 ки дар байни моделҳои Redmi астай ва ин телефон уже дар даруни комплектатсияш ҳаждавата 20 зарядка, кабели оригинал ай компания Redmi хидаш ва ин бошад телефон хичаки дизайнша хитон бинем ва баҳотен. телефон 90 Гц, телефони арзон як ҷои зарядкаш Type-C 90 Гц экранаш кор мекунад ва аккумулятораш боша 5000 мАч ки бо ҷои зарядкаш хай гуфтем Type-C. так дизайнаш айда камера ибората ки якташ 13 мегапиксел, дигимаш боша 8 мегапиксел ки и дополнительная камераш мешава. видеоро тамошо кунед. нархҳои дигар телефонҳоро гап мезанам барои шумо. телефони Tecno Neo Power 6 се чизи хуб дорад. 33 ватта 20 зарядка дорад, 7000 мАч батарейка дорад ва процессор бошад Mediatek Dimensity, процессор бошад Mediatek Helio G 99 Ultimate. се чизи хуб дорад ва оперативка бошад 16256 гигабайт памят дорад. NFC падешка мекунад ва телефон ҳозир барои шумо инавӣ карда мегзарем. телефон дизайнаш ҳамихе дизайн дорад, дар рӯш пилёнка ҳаста, барои рӯш пилёнка ҳаста, чихоли прозрачни ва як таи дига 33 ватта 20 зарядка дар дари коробкаш мешавад. ҳамихе дизайн дорад. камтар барои бозӣ кардан телефони бақуввате ки нархошон 15990 рублай, памяти 828 856 бошад 16990 рублай, 17490 рублай ки телефони Tecno Neo Power 6. процессор гуфтум Mediatek G99 Ultimate, 7000 мАч батарейка, 33 ватта 20 зарядка. основной камераш бошад 50 мегапиксел, фронтальни камера бошад 16 мегапиксел. NFC падешка мекунад. телефони Tecno Spark 20 Pro Plus. ин телефон дизайнша ба шумо нишон метавонам. пеши ҳама комплектша гап мезанам. дар даруни комплекти ин телефон зарядник, кабел, скрипка, даже стеклое ки лавош плавни гаштагиай ҳастай ва инчунин тайга чихоли прозрачни айдарни комплекти хидаш мебурад. ва ин боша дизайни телефонаш шумо нишон метавонам ки хитон бинед дизайни телефона чихелай плавни экран боша, экранаш
гаштагиай. Телефон экранаш 120 Гц кор мекунад. Барои игравои телефон агар дар кор бошад, телефони арзон тавсия метавонам телефона ва блок питанаш боша, и телефона чавата буд, ростига 33 ватта. 33 ватта, 1 соат و 30 минут дапа. 33 ватта 23 зарядка дорад ки 1 соат 30 минут телефон айнол то 100% пур мекунад. Камераш 108 мегапиксел аст. Телефони Samsung A35 ва A55 шумо дар комментария навишед ки ҳамин дута телефона шумо да обзор карда бигзарен. Шумо да ҳамин телефон интересен ё ки не. И просто ранги сафед ва ранги сиёҳ аста. Акамон просто заказ кардан Samsung A55 запечатни барои ҳавай ҳуй намекунед телефони Samsung A55 ва ана иҷа бошад телефони Samsung A35 барои шумо ҳуй карда мегзарем. И телефонҳо да дрёв кор мекунад, процессор бошад Dimensity 1380, оперативка 8/128 ва 8/128 мешавад. 8/156 ва 8/128 мешавад. ва дизайнаш ҳам хел Samsung A15, A25, A35 ва A55 пас ҷамъашон як хел дизайн дорад. И корпуси бошад пластмас, ҷои колонка айпоён да дриомониам кор мекунад. Колонкаш да ол намедорад, ҷои заряднаш Type-C 120 ГГц Full HD плюс экранш кор мекунад. 50 мегапиксел основной камераш, фронтални камера бошад 16 мегапиксел ва дута ига сим карта мебарад. ва телефони Samsung A35 нархош бошад ҳозир ай чанд ҳазор сар мешавад, ай 24500 рубл сар мешавад. 8/156 бошад 26990 рубла метавонед магазини мо харидорӣ кунед бо соҳиби якта дига падаркаи зар шавед. Телефони Poco X6 Pro. Телефон барои игравои, барои бозӣ, навигатор, такси, доставка, барои любой чиза телефона савед метавонам. این تلفن چند بار ابزار کردگم در بارش بسیار گپ نمیزنم. کامپلکتش گپ میزنم در این کامپلکتش کابل اورجینال و بلوک 67 وات داره که در بین 20 دقیقه I0 تا 100% تلفنتون 100% پول پر میکنه و در این کامپلکتش باید دیگه داره چخولی چورنی. در این کامپلکت خودش میبره پروست تلفن میخری یگان چیز دیگه از خود زیادی نمیکنی. پروست میگی اکتیوات میکنی استفاده میکنی. و تلفن 64 مگاپیکسل کامera 5000 мах батарейка, ҷои зарядтак Type-C, колонкош, стереодинамика, ҳамаи боло, ҳамаи поён мехонад. Ва нархҳои телефонҳо боша ай 26490 рубл сар мешавад то 29990 рубл. Яъне 8/156 ва 12 ва 512 гигаш мешавад телефона. Poco X6 Pro. iPhone 16 Pro Max. Не, телефон наомадаги, короче, ранги зардаш, не ки 16 Pro Max ан чиста монанди ҳамиай. Ранги зардаш иҷада бошад 90 ГГц экранш кор мекунад, заштаи чангу хок дорад, поддержкаи NFC мекунад ва оперативкаи 8 ба 256 хе телефони нав, оли ба наздикӣ ёрам обзор карда ба пурраги камтар омӯзем ша چی هسته چی نیست همش یاد بگیریم درجه چی هسته و شما دا ابزار کرده میگذارید و اینجا دوازی تلفن نامدگی نمیدونم پروسسورش چیه چند مگاپیکسل پروسسور پیش شما هر چی نگیم افتاده و اینجا باشه یک آخران تلفن ریالمی نوت 50 پامیت 64 تگه و پامیت 4/128 تگه میشود یا باشد 90 ГГц экранш кор мекунад 13 мегапиксел фронтальный камера основной камераш бошад основной камераш 13 мегапиксел фронтальный камераш бошад 8 мегапиксел ва и бошад 4/128 ранги кабуд ва ранги 36 дар наличка метавонед ай магазини Риапфон заказ кунед. Адрес мо бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зелёный. Касоне ки дар Москва метавонед адреси мо биёянд ва касоне ки дар дигар шаҳрҳои Россия ва омада наметавонанд Москва ё дар Тоҷикистон дар номерои рӯи экрандаги алоқа бураянд соҳиби телефони арзон шуда ва соҳиби бактаи дига падарка шаванд. Агар ки дар дигар шаҳрҳои Россия ва дар Тоҷикистон боше мо шумода равон карда метавонем ба тариқи самолёт Тоҷикистон дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад 700 рубл мешавад пули доставка ва агар ки дар дигар шаҳрҳои Россия бошед толка ба почта равонтон карда метавонед ва выдачаи пункти ҳамун почтатон мерену телефонтонро қатъиян падаркаш паҳочат мекунед. Дар номерои рӯи экрандаги алоқа бурайду соҳиби телефони арзон ва падаркаш шавед.
саломату хонаобод бошем ва дар ҷа бошад Real Avia аста метонен телефона билета ба нархи арзон харида ранги ҳами акҳо паспортона мебиёем месупореду як та дига билети арзон гирифта Тоҷикистон ё дигар шаҳрҳои Россия парвоз карда ва Дубай хоҳам Дубайам харида мери дам мегирӣ мебиёй. Акай Ҳусейн дар номерои рӯи курамдагӣ 925 371 дар номерои рӯи курамдагӣ 925 371 03 88 алоқаи имрӯи Акай Ҳусейн ма дар як та билети арзон дар кор. Тамом. Саломату хонаобод бошед.